دوستان عزیز اینجا دههای رویناف خونه دهقانبچه است. این دهقانبچه نمیدونم اینا برای چی گرفته باشد، برای کی گرفته باشد، حیران موندگی هستیم. جای تلفن‌مانی شو ببینید، جای تلفن‌مانی داره، همه شرایطش 100%. اینا با بردا جای زرتی است. نه این پاره جای فلش کارت USB داشته این. یعنی که این معنی اون رو داره که به همین تکنیک سر کار دارد. اناکن ما از شهر دوشنبه اومدگی هستیم که درباره حیات و فعالیت روزگار دهقانبچه برای شما معلومات تشنیح سازیم. برنامه ما رو تا آخر تماشا سازید، دستگیری رو فراموش نسازید. مردم فرخار همه باتش. مردم میگوید که در قشلاق زندگی کردن دشوار است. خودی انمی آواز گفت بس اگر در خونه باشد. کو؟ фирмои Калифорния вақте мехӯран ҳами ахлоти гова пурра даҷа биогомус мешавад. биогомус мешавад. ин дар хонаи дehqonbachcha қарор дорем. нигоҳ кунед собиру ҳамин тура хубиш чия ки гову молои худ дар ҳаминҷо ҳастанд. ҳамин сум фирмати ина чанд сом ба харида оварда будӣ? Фирма 3000 сомон гирифта будем. 3000 сомон да? Хуб. 2 сол ба ягон результат дод. Сад кимша ҷудо мефурӯшем. Бо биогомусша алоида. Кимша дар чӣ хел мегирӣ мефурӯшӣ ина ку? Кимша хак тарзи гирифтан дора. Ай сабаби ки болош кушода гармида поён меравад. ин крем ҷои сарф намекунад. ин дар чӣ фоида дорад аку ҳамин чиз биогомус мегирӣ? Дар ҳамин маҳсулот. ҳозир ҳамин тайёр шудаги ина ин тайёраш ина я? ин аку чанд сом она ки килограмм қат мефурӯшед ина? чанд сом кило? як нечай 50 килограмма ба бор кун. ман бибарам ин дар чӣ фоида дорад? Дар ҳама чӣ фоида дорад. Нигоҳ кунед инҷо дарахти меонем. инам бая? Дарахти павлония. Дар ҳамин биогомус ходи биогомус шунодем нигоҳ кунед. Афзоиша тез мекунад. Мақсад агар ҳамин дар як ҳафта неш задани бошад дар биогомус 3 рӯза неш мезанад. ин авша ин бур ҳатман бурдан накун. як бори биогомус истифода бурдагим ҳамин кироша. дар оҷа бурда буд чи дарахти павлония нишон додем. дарахта ки гирифтем ҳозир ҳамин чанд қапас собиру ин ҳамин чанд қапас ҳамин хел тайёр мешавад? 4 моҳ пас. 4 моҳ пас уҷа ранги ҳамин мешавад? ҳамин 100% гуфтагӣ худад яъне ки маънӯи онро дорад ки 3000 ба харидӣ ягон 30000 ба фурӯхтӣ. ду сол шуда? ҳай беҳтарин ҳамин мардуме ки мехоҳад ки масалан дар қишлоқ кор кунад ки баҳона кор кардан намешавад, қишлоқ шароиташ вазмина. ҳамин инсон хоҳад дар лоиҳои зиндагӣ кардан мехоҳад, метавонад. дар тай дасти мардум кор кардан мешавад, дар хона худ намешавад. озод сар кай ки бихоҳӣ мехезӣ, шаб кадом вақт хоб мекунӣ. рост мегӯӣ. раҳимҷон, раҳим худ бод зинда бошӣ. бале дӯстони азиз, имрӯз меҳмони хонаи акай зуҳурҷон шахсан банда акай фархуҷон шед. ин чанд моҳа шуд уҷе? инҷа аку 3-4 моҳа ҳастаю. мо аз сабаби кишро бадем болоем дур наравад дар болои ҳамин бо илова мекунедам? на кирма би. ҳамина бигӣ ина мемуна бигӣ ина асосиш анҷам. дар овози ҷону ма оҷа кор кардеста аз сабаби ки мо кирма ҷошаша вайрон накунем. ай болои ҳамин ана нигоҳ кичка кор кардеста. ҳамаи коргар аи шабам кор мекунад рӯзам. ино на хоб меган на об меган на ино ба об поб наметиҳанд собиру? намнокиш бояд боша. ина ҳатман бояд ортиҳанд? намнокиш бояд боша. баъд махсус газ дорад. гази ҳамин ки нобуд шид баъдан хӯрданро шурӯъ мекунад. ҳамин чанд квадрат ҷоя фаро мегирад ҳамин ки масоати рафтанаш дар як рӯз масалан чанд қадар меравад? дар рӯзҳои хушкӣ тамоман намеравад. боронда бисёр меравад. чанд қадам ноки бояд дошта бошад? бояд бошад. вақте ки борид боронда худаш бороно нағз мебинад, берун меброяд.
фуронда ҳаракат карда рафтаам мегӯяд. ина медонем мо дар деҳа номаша чӣ мегӯем? Чӣ мегӯӣ? килими лойхӯрак. Не, неваи дига чизе. ин дига ҳамин ранги ҳамия. ҳамия инҷо ина би хона элчаша ҳамин хела. нева просто акаду дорам. Монандай, тамоман монандай и лойда меравад, дар ҳолати хирок наёвад лойда меравад. А кирми лойхӯрак эҷа бё парту намеистад. мегрезам. ҳозир нигоҳ кун ҳамина дар тор мемонем худаш бо автоматически поён меравад. рӯшноиро нағз намебинад. нури офтоб, гармӣ. беҳтарин. Анам хел корбор дар деҳот. корбор дар деҳот доимо об мешапе. ина коргар дори ё хиял албатта. Коргар аки худ мондем мавуд. Сангали ба. Ту сангали ҳамия. Сангали қандо табзан. ҳамаи кор вобаста ба ҳамин сангали аст. ин маладес, сангали маладес. Яй фархор деҳаи роҳинав. ина ин павлония дар хонаи деҳқонбача. ёша намезанӣ субиро? мезанем ягон дига ман дар кор нестам. ҳамин мега ки аз рӯи гапи худаш ки яксолай. пор на ина хеле будух ина пор ина ами хеле буда. ина ами хеле буда шунонда. ҳами шаврӯз ами хеле. ин сола бибине ин хадаришта бовар кунед. беҳтарин чи ҳам зебо. гулкуниша дидӣ ту ягон бор? гул мекардагиш сор дора, баъни ҳамин қадарда як дона ғалдаги аст. баъни ҳамин қадарда? якта гул мекардаги. ҳавина то ҷои ма дидесам гулаш болода хоқ шудагия. гул кадаги. Дигар бале. ҳамаш ӯ гул мекардагиш сор дора. Дигар сор. зинда бошед.